салом алейкум дӯстони азиз, хуш омаден ба канали мо. умед дорам ҳамаи шумо хуб ҳастен. тамошобинони азиз, имрӯза навори мо аз бозори Корвонай тарафи Тилобозор, так хона подвал, дуюм қатор. Ма рақамҳои савдогарам мемонам. Касе ки мисол намеёбед магазинашона, марҳамат нависен шона, шумо да бо суроғара мефаҳмонам. Нигоҳ кунед, ҳама либосашон турецкай, ҳам верхни одежда доранд, ҳам куртои фасон доранд. ҳозир якта ба якта ма шумо да нархоша гап мезанам, рақамҳои савдогарам мемонам. Касе ки хоҳа, марҳамат метавонед ки харидорӣ кунед. духтаро, инаи платьяра сар мекунем нархша. И 2000 сомон буд. ҳозир акция рафтестай 1000 сомон. тоза бори Туркия турецки платья мана дарози хушрӯвай. дар бораи размериш боша метавонед ки худи савдогара пурсен. остинакошон мах. Салом, бонувони азиз. мо ва командаи беҳтарини мо розыгриши навбатии худро оғоз кардем ва беҳтарин тӯҳфаҳоро ба роҳ мондем. шумо мехоҳед соҳиби ин тӯҳфаҳои беҳтарин шавед, пас аввалин шуда дар командаи беҳтарини мо номнавис шавед ва иштирокчии ин розыгриши мо шуда тӯҳфаҳои арзандаро бурд намоед. тӯҳфаҳо аз қабили чалаи тилло, мошинаи дарздӯзӣ, пилассос, миксер, пастели биллё, утюг, набор полотенца, фен, набор барои кухни ва инчунин конвертҳои пулӣ. шитобед, розыгриш то 21 январи соли 2024 давом мекунад. зудтар дар рақамҳои рӯи экран буда дар WhatsApp нависед ва номнавис шавед ва соҳиби тӯҳфаҳои беҳтарин гардед. камакан марҳамат вечерни платья каседа дар кор бошад. анамин нуқтаи савдода ҳаст духтаро. ана бадози безрукавка, жимпирои фасони туркӣ доранд. инора нишон метем. чандиян ино? ана ин жимпиро ҳардаш 700 сомон буди безрукавка. ҳозир 550 сомон шидагай. турецки тоза аз жимпирош боша 1200 1200 сомон шидагай. тамошобино марҳамат. баданай курткаша курткаш чандай? 1000 сомона плаш куртка. ҳозир 850 сомон шидагай. 1000 сомон будан. размеро ҳастанд духтаро. баъд ласинаҳои туркӣ дорана. мана ласинаи туркӣ касе ки пурсида буд духтаро, марҳамат доштиян 140 сомонӣ. ва чизе ки бисёриё мепурсанд ҳозир анами намуд кардиганако. бинен кори дастияй ҳамааш. нархи ино 700 сомон. тамошобино ҳам интихобшон бисёрай. ҳозир майра ай пеш нишон тиём. баъд бофтуш сахтаки хушрӯая борбо биёен хитон бинен. инамино кори дастӣ. ана оригиналошай духтаро 700 сомон. ма рақамашона мемонам. каседа доставка дар корай. нависеншона доставка доранд. ва и киртоҳо аз ино чандиян ино? ина аз ино доранд. мана 650 сомонӣ шидагай духтаро. мана бинен чихе хушрӯ. баъд тамошобино ира бинен чихе хушрӯ. аз ҳамин бисёриё мепурсидан. марҳамат аҷоиб оригиналош. нархиш чандайра? 900 буд 750 сомон шидагай. оригинал. марҳамат духтаро. рақамо ҳастай. ина кардиганора бинен. кардигано хушрӯи баъд 400 сомон. турецкиян. мана дарози хушрӯ 400 сомонӣ. тамошобино каседа ки дар корай метавонен ки биёен анами нуқтаи савдо ай пеш борошона бинен. борошон сифатҳои хуб дора. бори туркӣ. бо як бор биёен муқоиса кунен, бозора гарден духтаро. баъдан метавонед харидорӣ кунен. мана бинен инаи безрукавкора мепурсан. иам бори туркӣ. ҳамаш турецкия бораи шумо духтаро 850 будан. ҳозир ино 700 сомонӣ шидагиян. ваяя хушрӯ сангошам оригинал. мана ин фирма. мана биёен ай пеш бинен духтарако. ана баъданай киртоҳо ҳастай. тозаҳош ба гизои тоза ё чандиян?
ба гизо духтаро 500 сомонӣ шидагиян. 650 буд, ҳозир 500 сомонда метиян. Марҳамат, бори Дубай. Ина ира светкаша бинен, ира светкашам хушрӯа. Ана 500 сомон ба гизои оригинал. Марҳамат духтарако. Ай бо чӣ расветка дора? Ай бо расветка дора? Ду расветка. Сериву анамин расветкаш мондагиай духтаро бардовӣ. Ана ба ира бинен чихе хушрӯ. И чандай кардиган? 1200 буд, 900 буд. Ино 1200 будан духтаро, ҳозир 900 сомонӣ шидагиян. Медонам ки бисёриё анами буракҳои туркиро мекован. Бисёр хоҳишам шуда буд ки барои қиматӣ, барои оригинал нишон тиен. Барои ҳава и наборама пешниҳод кардистам. Иш чандай? Ино 950 будан, 700 метр. Мана фендио кардигано 900 сомон будан, 700 сомонӣ шидагиян. Марҳамат. Ана бадини безрукавко ҳастай. Безрукавко чанди? 650. 650 сомонӣ туркиёи тоза. 650. Ино 850 буд пеш, ҳозир 650 шид. Бадани плашои хушрӯ, куртка плашо беҳад фасонан. Ира бинен қачча дарозай. Нархшон чанд шидагия? 850 будан, 600. 850 будан 600 сомон. Оригинал шаyd духтарако. Як бор бо хитон биёен бинен ози қисми дуруншама нишон метиям. Иҷада бо хеле фасони дигаршам ҳастай. Азиёзи паделка бисёр буромадагиай мана. Леки оригинал шай. Марҳамат, як бор биёен бозор бинен, муқоиса кунен. Ана ин намудуш бо остиниш манжетдор диден. Иш бо дигар таракай фасониш иям 600 сомонӣ. Қадошон дарози хушрӯ духтаро. Моделои фасонан. Ина касе ки борои туркира мисол гирифтагӣ боша медона ки и чӣ качестваян. Ана баъд бо и ҳастай. И пиджаки дароза. Плаши дароз мана. Версачи хушрӯ и чанд сомон? 1300 будан, 1100 метр. Ина ино 1100 сомонӣ шидагиай. А пиджак чӣ? 850. И 800 сомон. 850 сомон мана. 800 сомонда метиян духтаро. Хушрӯ. Инашам бори турецки. Остиношон 3/4 оригинал мана. ин нархҳое ки ман гуфтаистам тамошобино, ҳамаи ино бо арзон мешава. Албатта ки бо аз пеш биёен бинен. Агар хоҳен доставкатон мекунанд. Касе имконияти омадан надора, ино доставкаам доранд. Ана ба жимпирои дарози турецки ино чандан? 1000 сомон будан, 850 метр. Ино 1000 сомон будан. Вязкаира бинен чихе хушрӯай. ҳозир 850 сомонӣ метиян духтаро. Ай пеш фасони бадай инаи ваяй оригиналая. Мехошон оригиналай сёмнияй. Хеле ҷудо мешава. Баданаи жимпири Клаудия мана. Ино 1200 будан кардигани Клаудия. ҳозир 1000 сомонӣ метиян мана. Дарози хушрӯ. Материалшта гап нест. Мана хушрӯи бадай. Ҳама иное ки ман нишон додам бори оригинал духтаро. Ана ҳозир бо жимпирои калта ҳаст дароз. Ана ино турецки ҳам калта дора, ҳам дароз. Мана мехош ҷудо меша. Нархшон чандай? 500 мебудан, ҳозир 1200 сомонӣ. Калташам дарозшам як нархай. Духтаро 1500-ҳо ҳозир 1200 сомонӣ шидагай. Ҳам калта ҳастай, ҳам дароз. Марҳамат, качестваш зури бадай духтаро. Марҳамат, ина ҳамашон бори турецкиай. Мехошон ҷудо мешава, мехош оригинал. Баъд ина намуд безрукавко ҳаст. Ино чандан? Ино 450 сомон, 600 сомонӣ будан, 450 сомонӣ. 600 сомонӣ будан, ҳозир жимпиро 450 сомон шидагай турецки. Ба безрукавкои турки ҳаста. Ина дарози хушрӯ духтаро. Бисёр ҳам фасонак. Мана. Ира бина. Ина мехошон сёмниян. Ино 1200 будан, ҳозир 1000 сомон шидагай. Иша бинен бо. Ина 1300 смаш, 1100 сомон ай ҳозир нархаш. Плашо ҳаст. Мана. И 1000 сомон буд духтаро, ҳозир чанд? 750 сомон шидагай. Ана баъдан бо плашош ҳастай, плашои турецкиш. Ино чанди?
Yo 800 сум будан. плашот дарозан. Ё 800 будан, ҳозир 750. 700 сомонӣ кардагиян. Дарозан қадошон. Мана Туркия тоза духтаро. Мана ҳам маламерка будай, ҳам балишмерка. Азиозиам қападелкаш бисёр бромадагия духтаро. Ёфтани оригиналаш беҳад мушкил аст. Барои аввал шумо метавонед як маротиба омада иҷара качествои борора бинен, баъдан бо муқоиса кунен. Ёш чанда? 800 будан, ҳозир 400 сомонӣ. Ино 600 будан, ҳозир 400 сомонӣ штаги қадошон дарозай. Мана ишам бори оригиналашай. Мана расветка ҳаст, размер ҳаст. Метавонед нависен. Баъд ана ино хушрӯа. Ё размерашон чӣ хелай? Ино оригиналош. Маламерка то балишмерка. Нархошон чӣ хелай? Нархошон 2500 буд, ҳозир 2300 кардем. Духтаро ами ё паделкош аз бромадагия 600-700 сомонӣ ко. Инами но паделкои анаминай. Ё 2500 буд, ҳозир чанд штай? 2300. Ҳозир 2300. Марҳамат. Бори оригинал. Касседа дар кор боша, на расветкоша бинен. Ҳамаш я нархан? Ҳамаш я нархан. Мана оригиналои фасон 2300 метавонен харидорӣ кунен. Натуральни мех. Мана ҷудо меша мехаш. Размеро балишмеркам доранд, размерои майдаям доранд. Баъд нахе шарфакои хушрӯ доранд. Шарфотон чандиян? Шарфои 150 сомонӣ будан, ҳозир 100 сомонӣ. Инаи шарфои вай туркӣ ҳамашон ина диден духтаро 100 сомонӣ шидагиай. Мана кадомеша гирен 100 сомонӣ. Ай сангчадоро чи? Сангчадорош 150 сомонӣ. Анай сангчадоро 200 будан, 150 сомонӣ шид. Диден? Баъд ина жимпиракои вязаный доранд. Ҳам калта, ҳам дароз. Нархошон чӣ хелай ёра? 600 сомонӣ будан, ҳозир 400 сомонӣ кардем. 600 сомон буд, ҳозир 400 сомон шидагиай. Диден духтаро? Марҳамат. Ина кардигано ҳаст. Фасони бад ё чандиян? Ё 500 будан, 350. Инаи кардигано 500 сомона, ҳозир 350 сомонай. Баъд иҷа давоча двойка чанда? Двойка 500 сом буд, ҳозир 350. Мана двойкаи оригинал 500 буд, ҳозир 350 штагиай. И кардиганам амихе. Баъд куртои хушрӯ доранд духтаро. Инаи хе туникои дароз доранд. Ё чанди? 400 будан, ҳозир 250 сомон шидагиай. Марҳамат. Ҳозир ина куртора нишон метем духтаро. 1200 сомӣ будан, 900 сомонӣ кардем. Ина куртои оригинал 1200 сомона, ҳозир 900 сомон шидагиая. Ина бори оригинал хушрӯан. ҳиҷобоям ҳастай. Абайни стило. Абая 1500 буд, ҳозир 1100 сом кардем. Анаи абаяҳо 1,5 будан, ҳозир чанд карди? 1100 шид. Аҳа. Ино 900 сомӣ будан, ҳозир 750 кардем. Мана ёша диден? Хулоса куртоошонам ҳамаш хушрӯира бинен. Бори туркӣ духтаракое ки турецки гирифтагиян медонанд. 700 сом буд, ҳозир 600 сом кардем. Мана микровелветам ҳастай. Анаи халато хушрӯа 800 сом буд, ҳозир 600 сомонӣ штагиян турецки. 750 буд, ҳозир 650 кардем. Мана духтаро куртоошонам хушрӯ. Ана баъд иҷада бинен. Ё чандиян? Билури балишмерка инам 1300 сом буд, ҳозир 1000 сомонӣ кардем. Балишмерка билуро ҳастай. Ина кадомеша мегирен? Фирмаи ламиражай? Оригиналои ламираж, эспира ламираж кадомеша мегирен? 1000 сомонӣ. На духтаро инаи тарафуш бошад. Диден? 1200 буд, ё ҳозир 850 сомон штагиай. Ана реки размерошон кам мондагиян духтаро. Ана иҷадам бо ҳастай куртои хушрӯ. Ё чандан? 850. Инорам амхе. Диден? 850 сомонӣ хушрӯ. Борои оригиналан ҳамаш тамошобино метавонен биёен. Ай пеш бо бинен медонам ки бисёриё анами куртои фасони туркира мекованд. Ира бинен. И чандай? Қахшрӯ? 850 сомон. Иш чи? Инаш ипекай айҷаш? Ина духтаро ипекай. Мана. И тарафуш велюр. 850 сомонӣ. Ипекшам 850, а?
ипекам 850 сомон. این کاردیگان هست 900 سوم تو 700 سوم کردیم. мана ин кардигана бинен хушругиша духтаро 900 сомон буд ҳози 750 сомон кардаган беҳад фасон. мана кори дастӣ бодора 850 будан духтаро ҳози кирто 700 сомонӣ шидаган. иноям ҳамаш фирмаҳои тозаи турецки. ана бад и киртора бинен охи қа хушруван. мана ё чанди ами тараф ҳама ами тараф чизе гирен ишам 1100 сума кирто духтаро 700 шидаган. бадана инора бинен материалшон ипекая глянцевый ипекай чандай нархаш ино 900 сомон будан ҳози 700 сомонӣ метиҳанд. турецкиёи тоза духтаро марамат хоҳишмандо биёен бо нархҳои арзон анами чизоро харидорӣ кунен. аз бозори корвон тарафи тиллобозор 7 дарвоза 2 қатор подвал 2 қатор биёен духтаро. ман рақамҳои савдогарам мемонам. шумо метавонед нависен суроғара ки наёфтем бо шумо дам мефаҳмонам. баданай хедвойка доран спартивка 750 сомон буд ҳози 550 сомон кардаган хушрӯ. ана борои турецки фасон хоҳишмандо метавонен омада бо айпеш бинен. ласинои туркӣ ҳастай вилветш бо дигар намудошам нишон додум тона. шумо метавонед нависеншона бо ё шумода сурат мепартоянд. кадомиш ки шумода маъқул мешавад суратон мепартоянд. анай брюко брюкое ки ҳози мекован оригиналша. мана и чанд смай анай намуда оригинали туркӣ 500 сомон буд ҳози 300 сомон шудагай духтаро оригиналш. марҳамат омада бо айпеш хитон бинен борошона духтарако боварӣ дору маъқултон мешава. борошон ҳамаш борои тозаяй. мана иҷода бо абайҳо ҳастай. абайҳотон чандиян ҳамаш 350 сомонӣ абайҳошон диден. чиқа абайҳои хушрӯ 350 сомон. инай курткои 1300 будан ҳози 900 сомонӣ шидан. курткои туркӣ мана ина ино 900 будан 500 сомон шидан. ҳама чизошон арзон кардаган духтаро. мана иша бинен инай курткара бинен 1000 сомон дар рози хушрӯвай. биёин духтаро фасони бад борошон духтаро иёра бинен чихи хушрӯ. иё 850 будан ҳози 500 сомон шидаган безрукавко. анай кристиан диор бошад чанд буд 1100 сомонӣ буд ҳози 700 сомонӣ шидагай. ира бинен охи дар рози хушрӯ. и курткои туркира мекованд духтарои мо намеёбанд бисёр вақт ки аз куҷо гиранд. марамат биёин анамин нуқтаи савдо ҳама намуд курткаву анамхе ва якои хушрӯ доранд. либосакои фасон доранд.